салом ба ҳама. Имрӯз дар бораи 10 интересни факти Тоҷикистон ба шумо маълумот медиҳам. Дар канал подписатсия кунед, то ки видеои нава якумша тамошо кунед. 93% Тоҷикистонро кӯҳҳо ташкил медиҳанд. Яке аз кӯҳҳои баландтарини Тоҷикистон ки дар Помир ҷойгир аст, бо номи Исмоили Сомонӣ дар ҷаҳон мешиносанд. 1962 ин кӯҳ бо номи коммунизм дар ҷаҳон машҳур буд ва соли 1998 бо номи Исмоили Сомонӣ иваз карда шуд. Қалъаи Ҳисор яке аз қалъаҳои қадимтарин ба шумор меравад, ки таърихи 3000 сола дорад. ва дар пеши қалъаи Ҳисор ду мадраса ҷойгир аст, ки чизҳои мардуми тоҷик дар он ҷо нигоҳ карда мешавад. боз дар пеши қалъаи Ҳисор як чанори баланд буд, ки тақрибан аз 500 то 700 сол умр дида буд. боз дар пеши қалъаи Ҳисор чашма аст, ки дар бисёр дардҳо шифо медиҳад. байрақи Тоҷикистон аз соли 2011 то соли 2014 дар ҷаҳон аз ҳама баландтарин шуморида мешуд ва дар соли 2014 ҷойи дуюмро гирифт, ки баландии 165 метр аст. барои сохтани байрақ 3 сол вақт гирифта буд ва дар ин 3 сол ҷой ва сутунпояи байрақро соз карда буд. қалъаи Хуҷанд, ки таърихи 2000 сола дорад, бо ақидаи таърихшиносон ин қалъаро дар асрҳои 4-6 сохта шудааст ва ин қалъа мардуми тоҷикро аз бисёр задухӯрдҳои байни ду миллат ёки душманҳо ҳимоя кардааст ва ин қалъа чанд маротиба қалъаро вайрон карда буданд. ин қалъа чанд бор аз навсозӣ карда шудааст. сайёраи Тоҷикистон дар системаи офтобӣ. дар байни Марсу Юпитер сайёраи Тоҷикистон ҷойгир аст. ин сайёра дар системаи офтобӣ яке аз сайёраҳои камтарин ба шумор меравад. ин сайёраро Тоҷикистон ном монданд бо пешниҳоди олимони тоҷик барои пешравии астрофизика. боз 250 миллион километр дур аз Замин як сайёраи Тоҷикистон мавҷуд аст. Искандаркӯл ё ин ки кӯли Александр. дар сабаби гирифтани ин номи Искандар ин аст, ки дар вақтҳои муборизаи Искандар, ки ба Осиёи Миёна меояд, дар он вақт дар назди ин кӯл як деҳае буд ва Искандар ба лашкаронаш фармон медиҳад, ки ин мардумро кушанд. мардум ба осонӣ таслим намешаванд. дар ин ҳолат аз байни кӯҳҳо об мефарояд. аз ҳамон вақт номи Искандарро дод мегирад. чуқурии кӯл 72 метр аст. майдони 3,4 километрро дар бар мегирад. Искандаркӯл кӯли такрорнашаванда аст ва дар даруни об ҳар намуд рангҳои ҷило медиҳанд, ки ин рангҳо дар дигар кӯлҳои ҷаҳон дида намешавад. яке аз фарқияти калонаш ин дар рангҳои базебаш аст. Искандаркӯл дар байни туристони ҷаҳон хеле машҳур аст. Панҷакен яке аз шаҳрҳои қадимтарини Тоҷикистон ба шумор меравад, ки тақрибан 5500 сол пеш бунёд шудааст. ва дар Панҷакен хеле шахсони бузурги тоҷик дар он ҷо умр ба сар бурданд, ки яке аз онҳо ин Абу Абдуллои Рӯдакӣ. аз Панҷакен то Душанбе 240 километр роҳ аст ва аз Хуҷанд то Панҷакен 270 километр роҳ аст. Самарқанд наздиктар аст, ки 48 километр аст. Гармчашма яке аз чашмаҳои шифобахш, ки дар ҷаҳон машҳур аст. гармии об 59 градус аст ва дар Ишкошин ҷойгир аст. убанбори Геси Норак. Геси Нораки соли 1961 дар дарёи Вахш сохта шудааст ва аз соли 1972 то соли 1979 ба кор шурӯъ кардааст. баландии обанбори Геси Норак 304 метр аст, ки яке аз гесҳои баландтарин дар ҷаҳон машҳур аст ва дар китоби Гиннес қайд карда шудааст.
дарёи тиллои Панҷ ки дар байни Тоҷикистону Афғонистон аст. Ин дарё дар программаи Орёли Решка хеле машҳур аст, ки дар ин дарё хеле тиллоҳои зиёд аст ва аз сабаби дар байни ду давлат аст, иҷозат намедиҳанд, ки тиллоҳои ин дарёро мардум ҷамъ карда гирад. Ва на танҳо дар дарёҳои Тоҷикистон, балки дар кӯҳҳои Тоҷикистон хеле аз сангҳои қиматбаҳо зиёд ҳастанд. Раҳмат ба диққататон. Дар канал подписатсия кунед. Видеои нав ва нава якумша тамошо